ассалому алайкум тамошобинони азизу арҷманд. Нашри навбати барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти Федератсияи Русия Владимир Путин суҳбати телефонӣ анҷом доданд. дар ҷараёни суҳбати дӯстона президент роҳбари давлати Русияро бо зодрӯзаш сидқан табрик намуда, ба ӯ сеҳатмандӣ, некуаҳволӣ ва комёбиҳои навро дар фаъолияти давлатиашон орзу намуданд. пешвои миллат фаъолияти пурмаҳсули муҳтарам Владимир Путинро дар маснади президенти Федератсияи Россия ва саҳми шоёни ӯро дар рушди ҳамаҷонибаи муносибатҳои дӯстӣ ва шарикии стратегии Тоҷикистону Россия ба таври хоса таъкид карданд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон Владимир Путинро ҳамчунин ба муносибати баргузории бо муваффақияти чорабинии муҳими сиёсӣ интихоботи Думаи Давлатии Федератсияи Россия муборакбодӣ намуданд. дар рафти суҳбат президентҳо ба муколамаи худ атрофи ҷанбаҳои алоҳидаи ҳамкориҳои дуҷониба ва масоили мубрами таъмини амнияти минтақавӣ идома бахшида, ба раванди рушди вазъи Афғонистон дар вақти охир таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карданд. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади иштирок дар тантанаҳои ҷашни бузурги миллӣ, сисолагии истиқлолияти давлатӣ, ифтитоҳи як қатор иншооти ҷашнӣ, суҳбату мулоқот ва шиносоӣ бо вазъи зиндагии сокинон ба вилояти Суғд ташриф оварданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ва фаъолони вилоят гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. 7 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади иштирок дар тантанаҳои ҷашни бузурги миллӣ, сисолагии истиқлолияти давлатӣ, ифтитоҳи як қатор иншооти ҷашнӣ, суҳбату мулоқот ва шиносоӣ бо вазъи зиндагии сокинон ба вилояти Суғд ташриф оварданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ва фаъолони вилоят гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. садоқати самимии мо ба шумо, пешвои ватанпарвари миллат, пешвои сарбаланду миллати олитаборам, марҳабо. шону шӯҳрат офарини сарзамини обшорам, марҳабо. накӯ фасли баҳори субҳи истиқлол шуд зеботарин. бо шумо эй сарвари мо садҳазорон ифтихорам, марҳабо. марҳабо фарзона фарзанди диёри номбар, бар канори Суғди зебо мазраи фарзонафар. 30 соли истиқлол муборак. хуш омадед пешвои муаззами миллат ба Суғди Бостон. намояндагони аҳли фарҳангу зиё ва ҷавонон дар фазои шукӯҳу шодӣ ба президенти маҳбуби хеш садоқат ва меҳру муҳаббати бепоёни сокинони вилоятро эҳдо намуданд. شاد آمده سی بهاری سبزی استقلال شد
امروز اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در فرودگاه بین المللی خوجند بینای تالار وکیلان رسمی فرودگاه را بعد نوسازی کلی و مجهزگردانی افتتاح نمودند. اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در فرودگاه بین المللی خوجند بینای تالار وکیلان رسمی فرودگاه را بعد نوسازی کلی و مجهزگردانی افتتاح نمودند. بینای نوی تالار وکیلان رسمی جمعیت سهامی کشاده فرودگاه بین المللی خوجند به استقبال 30مین سالگرد استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در مساحت 810 متر مربع نوسازی کرده شده با تجهیزات زمانوی خدمترسانی مجهز و شرایط معاصر و موافق برای مسافران و مهمانان فراهم آورده شده است. یادآور باید شد که بینای تالار وکیلان رسمی فرودگاه بین المللی خوجند در سالهای 70 عصر گذشته ساخته شده تا به امروز تعمیر و تجدید کرده نشده بود. هدف از تجدید و مجهزگردانی بینای مذکور پیش از همه بلند برداشتن سطح و صفت خدمترسانی و مهیا ساختن شرایط معاصر خدمترسانی برای مسافران محسوب می‌یابد. در تالار وکیلان رسمی فرودگاه بعد نوسازی نخستین چاره‌بینی ملاقات و صحبت پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان با 100 نفر کودک یتیم از شهر و ناحیه‌های ولایت سوق برگزار گردید. سرور دولت محترم امامعلی رحمان با این کودکان که به حکم تقدیر از پدر و مادر محروم ماندند صمیمانه و با مهر پدرانه صحبت نمودند. پیشوای ملت به هر یک این فرزندان تحفه‌ها، سر و لباس و مبلغ پولی تقدیم داشتند. کودکان یتیم دائما از غمخواری پدرانه سرور دولت برخوردارند و آنها هیچگاه خود را یکه و تنها حس نمی‌کنند. در سیمای راهبری دولت پشت و پناه و سرابان و سرپرست خود را دارند. پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان درخواست و خواهش این فرزندان را گوش کرده آنها را دلپور ساختند که همیشه دستگیر و پشتیبانشان میباشند. ناز خانه در آزمون‌های جمهوری فعالانه اشتراک کنید. من قریب که نیمی جمهوری را دو زدم. به نهایت جوانان نورسان امروزه فعال هستند با اشتراک خود در آزمون جمهوری فروغ صبحی دانایی. بینید از تمام حتی ناحیه‌های دوردستانی کوهستان مملکت همسالان شما چه ذوقشان بلند است. شما هم نیست خوب استفاده کنید. غیر برنامه‌های تحصیل که مسائل تحصیلات اینچنین با خواندن کتاب‌های بدیهی هم مشغول شدن نکن که شما را شعورناکتان را وسیع میکند. زبان دان میشه، سخن دان میشه. خب و اینچنین این هم برای آینده شما خوب است. سطح معرفت دانکتان را بلند میکند، سطح سواد دانکتان بلند میشه و وقت را خوب استفاده کنید. ما امسال 100 نفر ختم کردگان را ما از دوستان و برادران شما با دانشگاه عالی مملکت کالج و لیسه قبول کردیم. علاکه که مشرف شدن به عنوان دانشجو تحصیل کرده ایستادن. شما هم این وقت خوب استفاده برید. آداب و اخلاق همیده داشته باشید. خب نصیحت و تربیه آموزگاران مربیان را با دقت اهمیت اولین درجه گوش کنید، رعایت کنید. سین سالی نورسی و جوانی تیز بگذارد و بار دیگر تاکید میکنم در هر یک ملاقات که شما امروز تا دوره کمالات ما شما را تربیت میکنیم. بعد اینکه با حیات مستقلانه گسیل کردید دیگر زندگی را خودتان باید پیش برید. برای همین شما از حاضر باید آماده باشید. برو افتاده شدن نکن نیست، خواندن نکن. برای همین متخصص خوب شدن چی؟ از حالا خواندن نکن. همخه نه. اقلا دو زبان خارجی را با ویستی زبانی مادری دانستن نکن. خب بعدا زبانی مادری در مادی اول بعدا که متخصص سطح بلندی کسبی بلند شدن در کار که در زندگی با یگان مرکبی دچار نگردید. محتاج به دیگران نشوید. اگر به شرط سواد باشد کسب و هنر داشته باشید. در چی در تاجیکستان و بیرون از تاجیکستان شما صاحب جای کار، صاحب زندگی خوب و عمری با برکت میبینید. محتاج به کسی نمیشید. بار دیگر همه شما را تبریک میگویم. به شما سلامتی، خوشبختی، تمام آرزوهای نیک
یعنی ضیافت ایدانه نوش جانتان شود استراحت کنید ها خرسندی کنید президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба масъулин бори дигар дастуру супориш дода таъкид намуданд ки рӯзгору таҳсили кӯдакони ятиму имкониятшон маҳдуд бояд то ба воя расидану ба ҳаёти мустақил гусел кардан таҳти назорату ғамхории доимӣ қарор дошта бошанд. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бинои нави аэровокзали фурудгоҳи байналмилалии хуҷандро расман истифода доданд. бояд гуфт ки баҳри иҷрои дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар фурудгоҳи байналмилалии хуҷанд ба ифтихори истиқболи сазовори ҷашни бузурги умумимиллӣ сисолагии истиқлолияти давлатӣ корҳои бунёдкорӣ созандагиву ободонӣ вусъат ёфта дар асоси нақшаҳои наву лоиҳаҳои замонавӣ инфрасохтори фурудгоҳ ба стандартҳои ҷаҳонӣ мутобиқ карда мешаванд. бинои нави аэровокзали фурудгоҳи байналмилалии хуҷанд дар асоси лоиҳаи муҷаҳҳазгардонии техникии ширкати айр-анти ҷумҳурии қазоқистон ва лоиҳаи сохтмони ҷамъияти саҳомии кушодаи сухдинс бо тарҳу намуди хоса ҷавобгӯ ба меъёрҳои стандартии байналмилалӣ бунёд гардидааст. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба иҷрои лоиҳа ва сифати корҳои сохтмону муҷаҳҳазгардонӣ баҳои баланд доданд ва ташаббусҳои роҳбарияти фурудгоҳ иштироки фаъолонаи коргарону мутахассисонро баҳри то ба дараҷаи сатҳу стандартҳои меъёри расонидани иншооти фурудгоҳ шоистаи таҳсин арзёбӣ карданд. дар марҳилаи минбаъдаи татбиқи лоиҳа муҷаҳҳазгардонии техникии бино бо тамоми таҷҳизоти техникии муосир аз ҷумла таҷҳизот барои таъмини бехатарӣ, лифтҳои махсус барои мусофирони маъюб, эскалаторҳо ва дигар лавозимоти аэровокзал пешбинӣ гардидааст. дар саҳни фурудгоҳ роҳи давродавр сохта бо сифати баланд монфарш гардида мусофирон метавонанд тавассути нақлиёт то даромадгоҳи аэровокзал расанд. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар оғози сафари корӣ ба шаҳри Бӯстон корхонаи истеҳсоли шиферҳои азбестии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Ганҷофарро ифтитоҳ бахшида иқдоми соҳибкоронро дар таъсиси корхонаҳои саноатӣ ва саҳмгузорӣ дар татбиқи ҳадафи чоруми стратегии саноатикунонӣ бо суръати кишвар муҳиму шоиста арзёбӣ намуданд. корхонаи нав бо иқдоми соҳибкори ватанӣ Зариф Самадов дар минтақаи саноатии шаҳри Бӯстон бо иқтидори истеҳсоли 500 дона шефери азбестӣ дар як шабонарӯз бунёд гардида дар таъмини бозори дохилӣ бо ин маҳсулоти ватании сохтмонӣ тадбири муҳим аст. ба сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ доданд ки корхона дар масоҳати 116 гектар дар муҳлати 1 сол бо вориду васлу насби таҷҳизоти технологӣ аз ҷумҳурии мардумии Чин бо харҷи беш аз 5 миллион сомонии сармояи дохилӣ дар асоси лоиҳа сохта шудааст. корҳои сохтмониро коргарону мутахассисони ширкати саҳомии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди элеганти шаҳри Бӯстон анҷом доданд. маводи сохтмонӣ, шиферҳои азбестӣ ки дар корхона истеҳсол карда мешаванд, маҳсулоти пурра ивазкунандаи воридот мебошад. президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз намоишгоҳи молу маҳсулоти корхонаҳои саноатии вилояти Суғд ки дар саҳни корхона ташкил гардидааст дидан намуданд. дар намоишгоҳ маҳсулоти сохтмонию ороишии корхонаҳои саноатии вилоят пешниҳоду муаррифӣ гардид. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд баҳри иҷрои дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва барномаҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон оид ба рушди соҳаи саноат нақшаю тадбирҳо амалӣ гардида шумораи корхонаҳои саноатӣ ҳаҷму номгӯи маҳсулоти саноатӣ афзун карда мешавад. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат
президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар доираи сафари корӣ ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд дар шаҳри Бӯстон бинои муассисаи таълимии хусусии ворисони илмро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. мактаби хусусии ворисони илм дар доираи сиёсати маорифпарваронаи президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон баҳри сазовор истиқбол намудани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ бо ташаббуси оилаи Равпуфҳо бо харҷи беш аз 5 миллион сомонӣ бунёд гардидааст. бинои мактаб аз 3 ошёна иборат буда, дар он 18 адад синфхона бо 460 ҷойи нишаст ва дигар ҳуҷраҳои корӣ ҷой дода шудааст. муассисаи таълимӣ дорои маркази гармидиҳӣ буда бо тамоми шароити муосири таълим сохта шудааст. таҳсил дар муассисаи навбунёд бо забони русӣ бароҳ монда шуда, омӯзиши забонҳои англисӣ ва хитоӣ низ дар назар дошта шудааст. президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо хонандагони муассисаи таълимии хусусӣ суҳбат намуда аз таваҷҷӯҳи рӯзафзуни ҳукумати мамлакат нисбат ба соҳаи маориф ёдоварӣ шуданд. президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо шароити таълиму тарбия дар кӯдакистони хусусии ворисони илм ки соли 2015 аз ҷониби оилаи Равпуфҳо бунёд гардидааст шинос шуданд. айни замон дар ин муассисаи томактабӣ 100 нафар кӯдак ба таълиму тарбия фаро гирифта шуданд. ба дустурякон тӯҳфаҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон тақдим карда шуд ки кӯдакони хуштоле аз ғамхории сарвари давлат хеле шоду мамнун гардиданд. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ноҳияи бобоҷон ғафуров бинои навбунёди маркази саломатии деҳоти Зарзаминро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. иншооти мазкур бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бо мақсади ҳифзи саломатии мардум бунёд гардида, дар он шароити зарурии хизматрасонии тиббӣ муҳайё карда шудааст. қаблан маркази саломатии деҳоти Зарзамин дар бинои собиқ ҷамоати деҳот фаъолият дошт ва бештар аз 35 нафар корманди соҳаи тандурустӣ ба аҳолӣ хизмат мерасониданд. зимни шиносоии президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ дода шуд ки бинои нави маркази саломатии деҳоти Зарзамин бо харҷи 2 миллиону 278 ҳазор сомонӣ аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бунёд гардида, атрофи иншооти ҷашнӣ сабзу хуррам ва ободу зебо гардонида шудааст. бино аз 2 ошёна иборат буда, дар ошёнаи якум ҳуҷраҳои бақайдгирӣ, рентгенӣ, табобати дандон, таҳлилгоҳ, ултрасадо ва дар ошёнаи дуюм маъмурият, маҷлисгоҳ, ҳуҷраҳои иммунизатсия, гузаронидани сӯзандору ва ҳуҷраи хатна ҷой дода шудааст. дар ҳудуди маркази саломатии деҳоти Зарзамин нуқтаи ёрии таъҷилӣ иборат аз 5 ҳуҷра бо харҷи беш аз 170 ҳазор сомонӣ аз таъмир бароварда шуда, барои фаъолияти кормандон шароити зарурӣ фароҳам гардид. дар деҳоти Зарзамини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров наздики 15 ҳазор нафар аҳолӣ умр ба сар мебарад. зимни боздиди президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо кормандони соҳаи тандурустӣ суҳбати самимӣ намуда, ба шахсони масъул супориш доданд ки шароити хизматрасонии тиббӣ дар муассисаҳои тандурустии дигар деҳоти дурдаст низ беҳтар карда шавад. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар деҳоти Зарзамини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров муассисаи томактабии Зарзаминро ба истифода доданд. кӯдакистони мазкур бо фаъолияти 4 гурӯҳ барои тарбияи 160 нафар кӯдак пешбинӣ гаштааст. иншоот аз 2 ошёна, гурӯҳҳо, хонаҳои алоҳидаи хоб ва машғулиятгузаронӣ, толорҳои мусиқӣ ва варзиш иборат аст. бо бунёди кӯдакистони Зарзамин 20 ҷойи корӣ фароҳам оварда шуда, барои кору фаъолият мутахассисони баландихтисоси соҳаи таълиму тарбияи томактабӣ ҷалб гардиданд. раванди таълим дар муассиса асосан бо забони тоҷикӣ сурат гирифта, ҳамзамон омӯзиши забонҳои русиву англисӣ бароҳ монда мешавад. бинои кӯдакистон бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва бо маблағгузории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо сифати баланд дар муддати хеле кӯтоҳ бунёд гардидааст.
гардидааст. дар шафати бинои асосӣ ошхона, толори маҷлис ва суҳбаткардаи мавсимӣ, ҳавзи шиноварӣ мавҷуд буда, муассиса барои таъмини фаъолияти мунтазаму самарабахш дар давраи тирамоҳу зимистон ба шабакаи худдии гармидиҳӣ пайваст гардидааст. муассиса бо таҷҳизот, катту рахти хоб, мизу курсиҳо, аёният ва дигар ашёҳои барои таълими томактабӣ зарурӣ муҷаҳҳаз гардонда шудааст. мураббиёну мутахассисон ҳайати методии кӯдакистон бо истифода аз тарзу усулҳои фаъоли таълим дар татбиқи нақшаву барномаҳои давлатӣ ба рушди таҳсилоти томактабӣ равон гашта нақши босазо мегузорад. президенти мамлакат таъсису корандозии муассисаҳои томактабиро барои инкишофи кӯдакон муҳим арзёбӣ намуда, масъулинро барои боз ҳам зиёд намудани шумораи кӯдакистон, махсусан дар деҳот, вазифадор намуданд. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ҷамоати хистеварзи ноҳияи бобоҷон ғафуров мактаби кӯдакистони маҳзани илмро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. мактаб кӯдакистон бо саҳми бонуи соҳибкор гуландом воситова дар заминаи таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои давлатии соҳибкории ватанӣ ҷиҳати амалисозии дастуру ҳидоятҳои маорифпарваронаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон оид ба баландбардоштани сатҳи таълиму тарбия бунёд гардидааст. муассисаи мазкур бо харҷи беш аз 1 миллиону 150 ҳазор сомонӣ сохта шуда бо тарҳу лоиҳаи хоса барои таълиму тарбияи то 160 нафар хонандагону кӯдакон пешбинӣ гаштааст. дар муассисаи мактаби то 40 нафар хонандагон ба машғулиятҳои иловагӣ омӯзиши амиқи забонҳои хориҷии англисӣ, олмонӣ, хитоӣ ва русӣ фаро гирифта мешаванд, ки барои ин имконияту шароитҳои меъёрӣ фароҳам оварда шудааст. бинои муассисаи мактаби дорои 2 симхонаи таълимӣ ва дигар иншооти ёрирасон аст. ҷалби омӯзгорони соҳибтаҷрибаву соҳибмалака ва дар раванди таълим истифода шудани адабиёти иловагӣ аз роҳу омилҳои босифати таълим ва омӯзиши забонҳо мебошад. дар шафати мактаб бинои кӯдакистон бунёд карда шудааст, ки он аз 2 ошёна бо таҳхона иборат буда дар 6 гурӯҳ 120 нафар кӯдак тарбият мегиранд. ҳамаи 6 гурӯҳ дорои хонаҳои алоҳидаи хоб ва бозӣ буда, гурӯҳҳо бо катту рахти хоб ва таҷҳизот, ашёву аёниятҳо тибқи меъёрҳои тарбияи томактабӣ муҷаҳҳаз шудааст. президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зиёд кардани шумораи кӯдакистонро дар маҳаллу деҳот барои фарогирии ҳарчи бештари кӯдакон ба таҳсилоти томактабӣ муҳим арзёбӣ намуданд. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар доираи сафари корӣ дар ҷамоати хистеварзи ноҳияи бобоҷон ғафуров маҷмӯаи таълимиву хизматрасониро мавриди истифода қарор доданд. дар қисми асосии бино мактаби замонавии дурахшандагон таъсис дода шудааст. аснои шиносоӣ ба сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ доданд, ки бинои таълимии сеошёна бо мақсади фароҳам овардани шароити арзандаи кору фаъолият ба омӯзгорон ва таҳсили хонандагон аз ҷониби соҳибкорони ватандӯст сохта шудааст. муассисаи таълимии дурахшандагон бо дар назардошти талаботи муосири соҳа бо тарҳи зебову замонавӣ барои таҳсили 600 нафар хонанда дар як баст пешбинӣ гардидааст. соҳибкори маҳаллӣ дар бунёди чунин иншооти муҳими соҳаи маориф, ки дар самти таълиму тарбияи насли наврас нақши бориз дорад, саҳми арзандаи худро мегузорад. зимни боздид пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба сифати корҳои сохтмонӣ баҳои баланд дода, иқдоми созандаи соҳибкорони маҳаллиро шоёни таҳсин хонданд. саҳну ҳудуди ин боргоҳи наву замонавӣ мактаби дурахшандагон бо шинонидани дарахтони ороишиву гулҳои мавсимӣ зебою назаррабо гардидааст. дар шафати муассисаи таълимӣ аз ҷониби соҳибкорон барои аҳолии ин ҳудуд
ҳамоми замонавӣ сохта шудааст. ҳамом бо тамоми шароити зарурӣ сохта шуда бо системаи гармидиҳии худ таъмин аст. хонаи либосивазкунӣ, ҷойи овозии мардонаву занона, хонаи истироҳат ва дигар ҳуҷраҳои соҳавӣ дар иншооти мазкур ҷой дода шудааст. пиру барнои ин сарзамин бо шукргузорӣ аз сулҳу субот ва ваҳдату ягонагӣ ба сарвари давлат изҳори сипос намуда, илова намуданд ки дар корҳои ободониву бунёдкорӣ ҳиссаи арзанда мегузоранд. имрӯз дар идомаи сафари корӣ дар вилояти Суғд асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳоти хистеварзи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бинои маркази ҳунарҳои мардумӣ, истеҳсоли атласу адрас ва сехи дузандагиро мавриди истифода қарор доданд. дар саҳни ҳавлӣ маркази ҳунарҳои мардумии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров намоиши ҳунарҳои мардумӣ, хӯрокҳои миллӣ, нону маҳсулоти хамирӣ, намудҳои гуногуни асал, банду басти маҳсулоти марказҳои омӯзишии ҳунарҳои мардумӣ ва истеҳсолкунандагони шириниҳо, хушкмева ва нақшу нигорҳо аз шаҳру ноҳияҳои Истаравшан, Исфара, Панҷакен, Хуҷанд ва ноҳияи Ҷаббор Расулов ба намоиш гузошта шуда буд. пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз намоишгоҳ дидан намуда ба сифати маҳсулот ва ҳунарҳои мардумӣ ин шаҳру ноҳияҳо баҳои баланд доданд. дар сехи дузандагии маркази ҳунарҳои мардумии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 50 мошинаи муосири дузандагӣ ва 30 дастгоҳи бофандагӣ бо маблағгузории ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон харидорӣ гардида барои кор дар онҳо 100 нафар дар сехи дузандагӣ, атласу адрасбофӣ ва аврамбандӣ ки дар қисми дигари сехи дузандагӣ ҷойгир аст ба кор ҷалб шуданд. дар ин ҷо матоъҳои аз лиҳози сифатнокияшон баланд аз маҳсулоти ватанӣ, пахта ва риштаи маҳаллӣ истеҳсол мешаванд. ба сарвари давлат иттилоъ доданд ки ба занону бонувони бешуғл барои касбомӯзӣ шароити хуб фароҳам шудааст. ҳамчунин илова гардид ки дар ин коргоҳ ҳамарӯза аз ҳар як дастгоҳи атласу адрасбофӣ аз 10 то 15 метр матои аз ҷиҳати экологӣ тоза омода мегардад ва он дар бозорҳои дохилӣ ва берун аз ҳудуди ноҳия талабгорони зиёд доранд. акнун дар ин марказ дилхоҳ нафароне ки хоҳиши касбомӯзӣ доранд, тариқи ройгон ва дар асоси рахтаҳои агентии шуғли аҳолӣ ба омӯзиш фаро гирифта хоҳанд шуд. баъди шиносоӣ бо марказ, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои амалӣ намудани ин тадбири хайр ба масъулин барору муваффақият орзу карданд. бо ташаббуси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо зерсохторҳои он дар қасри теннис ва маҷмӯаи варзишҳои обии пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе 8-мин мусобиқаи байналмилалӣ оид ба гӯштини дзюдо барои дарёфти ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2021 доир гардид. дар ин мусобиқа ба ҷуз аз варзишгарони тоҷик, варзишгарон аз ҷумҳуриҳои Ӯзбекистон, Қазоқистон, Эрон, Русия ва Беларус иштирок мекунанд. шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши Раҳмат Шоёбид. тӯли чанд рӯз аст ки дар шаҳри зебои Душанбе ҷашни дзюдо давом дорад ва боиси хурсандӣ аст ки дар ин чорабинии бошукӯҳ беҳтарин паҳлавони Тоҷикистон ва дигар кишварҳо иштирок доранд. дар рӯзи охирини мусобиқаи дзюдо барои дарёфти ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар ҳафтаи 1 моҳи октябр дар қасри теннис ва маҷмӯаи варзиши обии шаҳри Душанбе баргузор шуд, паҳлавони маъруфи тоҷик Комроншоҳ Устопирён ва Теймур Раҳимов дар вазни худ ғолиб омада барандагони ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2021 гардиданд. дар ин мусобиқа ки бори 8-ум доир гардид, дар қатори варзишгарони тоҷик ҳамчунин варзишгарони маъруф аз ҷумҳуриҳои Беларус, Қазоқистон, Россия ва Ӯзбекистон аз рӯи 4 дараҷаи вазнҳо 66, 81, 90 ва ҷамъи 90 кило миёни мардҳо рақобат карданд. дар рӯзи сеюми мусобиқа ки рақобатҳо дар вазни сангинтарин сурат гирифт, намояндаи Тоҷикистон Комроншоҳ Устопирён ки рақобатро дар вазни 90 кило аз даври дуюм шурӯъ кард, бар варзишгари Қазоқистон Сергей Пак бо усулҳои зебо зафар ёфт. ӯ дар даври чорякниҳоӣ Муҳим Орифро низ аз Тоҷикистон бо натиҷаи як вазари шикаст дода ба даври ҳалкунанда рохат гирифт. барои ба финал баромадан Комроншоҳ Устопирён бо варзишгари дигари Ӯзбекистон Азизбек
авазмуродов ворид рақобат шуданд ки бо 3 огоҳии шидо уро мағлуб карда ба финал рохат гирифтанд. Барандаи медали нуқраи Университети умумиҷаҳонии донишҷӯён дар шаҳри Қазони Россия соли 2013, иштирокчии бозиҳои тобистонаи олимпӣ дар шаҳри Рио де Жанейрои Бразилия соли 2016 ва ҳамчунин иштирокчии бозиҳои олимпиадаи тобистонаи Токио дар соли 2021, чемпиони дукаратаи Осиё ва ғолиби бисёркаратаи мусобиқаҳои байналмилалии сайри ҷаҳонии дзюдо Комроншоҳи Устопиён дар зурозмоии финалӣ бо гӯштингири дигари Ӯзбекистон Шермуҳаммад Ҷандриев ба рақобат пардохтанд. Дар 4 дақиқаи замони асосии ғолиб маълум нашуд. Ҳар дутои танбе яъне шидо гирифтанд. Дар замони изофа барои имтиёзи тиллоӣ ба рақиби Комроншоҳ шидои сеюм дода шуд. ҳамин тариқ Комроншоҳи Устопиён ғолиби мусобиқа дар вазни то 90 кило ва барандаи ҷоми президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва тӯҳфа ба андозаи 30,000 сомонӣ гардид. имрӯз хушбахтона ман тавонистам ки сазовори медали тилло гардам. ҳаштумин мусобиқаи ҷоми президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон буд ва ман тавонистам ки бори дуввум соҳиби ин шоҳҷоиза шавам ва барои ман ин ифтихор аст ки дар майдони худ майдондорӣ карда шаъну шарафи миллати худро баланд бардорем. Теймур Раҳимов бошад, дар вазни беш аз 90 кило вориди рақобат шуд. ӯ ки дар даври аввал озод буд, дар даври дуюм бар Давлатҷон Назриев аз Тоҷикистон бо усули хафа кардан пирӯзӣ ба даст овард. Дар даври чорякниҳоӣ варзишгари Беларус Богдан Войтскийро бо усули хеле ҳам зебо мағлуб кард. Дар нимфинал бар намояндаи Ӯзбекистон Шоҳруххон Бахтиёров ғолиб омад. Теймур Раҳимов дар сабқати финалӣ гӯштингири Россия Антон Брачевро дар муддати кӯтоҳ шикаст дод ва дар вазни асама вазнин ғолиби мусобиқа гардида барандаи ҷоми президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2021 ва 30,000 сомонӣ гардид. бори ҳаштумин аст ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҷоми президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардидааст. мусобиқа дар сатҳи баланд буд. ҳарифон аз берун аз ҷумҳурӣ омадагӣ буданд, ҳарифони пурқувват буданд. иштирокчии бозиҳои олимпӣ, ғолиби чандин мусобиқаҳо ва имрӯз хушбахтона ман тавонистам ки парчами Ҷумҳурии Тоҷикистонро баланд бардорам. мусобиқа барои ҷоми президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон аз соли 2013 доир мешавад. дар мусобиқаи ҳаштум мунтахаби Тоҷикистон бо касби 9 медал, 3 тилло, 2 нуқра, 4 бринҷӣ мақоми аввалро соҳиб шуд. Мунтахаби Ӯзбекистон бошад бо касби 5 медал, 1 тилло, 1 нуқра ва 3 бринҷӣ ҷои дуввумро ба даст овард. Дастаи Россия ки соҳиби 1 медали нуқра ва 1 медали бринҷӣ гардид, ҷои сеюмро аз они худ кард. Раҳматшоҳ Обидов махсус барои барномаи ахбор аз шаҳри Душанбе. чанд лаҳза пеш аз хадамоти матбуоти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба мо хабар доданд ки имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ дар вилояти Суғд дар деҳаи Баҳористони деҳоти хистеварзи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров муассисаи таҳсилоти томактабии Шукуфаҳои Истиқлолро мавриди истифодабарӣ қарор доданд. ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки кӯдакистони мазкур аз ҷониби соҳибкорони маҳаллӣ ва фаъолони деҳаи Баҳористон бунёд шудааст. дар 4 гурӯҳ 160 нафар кӯдак ба тарбия фаро гирифта мешаванд. мавриди истифода қарор гирифтани кӯдакистони мазкур имконият фароҳам овард ки дар ин ҷо 25 нафар бо ҷои кори доимӣ ва маоши хуб таъмин шаванд. бинои кӯдакистони Шукуфаҳои Истиқлол аз 2 ошёна иборат буда дар майдони 0,170 гектар бунёд шудааст ва дар он тамоми шароити муосир барои таълиму тарбияи кӯдакон муҳайё мебошад. корҳои сохтмониро пудратчиёни маҳаллӣ Ҳусейн Ғиёсиддинов ва Абдуманон Абдусатторов аз моҳи июли соли 2019 оғоз намуда бо сифати баланд ба анҷом расониданд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сифати корҳои сохтмонии иншоот баҳои баланд дода ба мураббияҳо ва роҳбарияти кӯдакистон дастур доданд ки ба сатҳу сифати таълиму тарбия таваҷҷӯҳи ҷиддӣ зоҳир намоянд барои ба воя расонидани кӯдакони зираку ҳушёр ва солиму соҳибмаълумот саҳми арзанда гузоранд, зеро кӯдакон ояндаи миллат мебошанд. бунёди ин кӯдакистони замонавӣ кори волидонро низ осон намуд.
айни замон дар ноҳияи бобоҷон ғафуров 38 кӯдакистон фаъолият дорад ки дар ҳамаи онҳо таълиму тарбият дар сатҳи баланд барохмонда шудааст. бинандаҳои азизу арҷуманд, сафари пешвои миллат ба вилояти Суғд идома дорад. аз ҷараёни сафар ба таври васеъ дар нашрҳои минбаъда ба шумо иттилоъ медиҳем. саломат бошед.